Салом алейкум, дӯстони азиз, тамошобинони канали Мошин Бозор ТЖ. Хуш омадед ба канали Мошин Бозор ТЖ. Имрӯз омадем мана нарху навои мошинҳо барои шумо маълумот диҳем. Дӯстон, чӣ хеле ки дида истодед, бозор дар авҷ аст. Ҳозир то ҳадди имкон мошинҳои замонавиро ба навор гирифта аз нарху навояш барои шумоҳо маълумот медиҳем. Агар моро тамошо карда бошед, ҳатман лайк мондан, обуна шуданро фаромӯш накунед, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Бурахтед. Ҳар як даматон ғанимат дорад, ин Тоҷикистон обод ки дорад, фақат коратон барор дорад, дам дорад ту ғам дорад, ин тандурустӣ расул дорад, имрӯз муборакӣ расул дорад, ҳар як даматон ғанимат дорад. Ҳатто муҳоҷирои дуо кунед россиянгиҳое. Тарафҳои Россия будагоям тоғ рафта саломат пула кор карда биёд, нафт кор кунад, омада хона харад, мошин харад, келинома писар духтар тиҳад, Ҳасан Ҳусейн тиҳад, Фотима Зуҳро тиҳад, мондагиаш Худо тоғ саломат гардад. Аллоҳу акбар, е барака ёвед. Коротон. Шевролет соли барориш 2009 мошин гаштагӣ шаҳри Бӯстон ба гаштагӣ Чкаловск ба. Мани намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Мана мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат. Инҷа сентр замок дорад, монитор дорад, CD плеер дорад, дӯстони азиз. Чӣ хеле ки дида истодед, сиденьёш гарму хунук. Калиташ яъне старт-стоп, дӯстон. Пробегашам бефаҳмем ҳозир. 254 ҳазор километр пробег, дӯстони азиз. Ин ҳолати салони мошин, сиденьёш кожини мебошад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Боз инҷа люкам дорад. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишвориш бензин. Расход чӣ қадар? Расходаш 7 литр ба 100 километр мегардад, дӯстони азиз. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Ёдовар мешавем, 4 баллон гуфтасем, аккумулятор, техосмотрош ҳамаш нав. Нархи мошин 65 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 940 83. Хундай Аванте соли барориш 2011. Мани намуди берунаи мошин, дӯстон. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ин дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначаош электроника, коробкаш автомат. CD плеер дорад. Пробег чӣ қадар ако? 129 ҳазор километр пробег гуфтасия. Мани ҳолати салони қафои мошин. Чӣ хеле ки дида истодед, ҳолаташ бисёр дар ҳолати хуб. Мотор 1.6, мана GDI. Расход чӣ қадар? Сӯзишвориш бензин. Расход чӣ қадар? 7 литр даст расходаш, 7 литр ки 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 80 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 631 81 11. Kia K5 соли барориш 2011, дӯстони азиз. Мани намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, ин оиначаҳои пешош электроника, коробкаш автомат. Дӯстони азиз, инҷа CD плеер дорад. Пробегиша мефаҳмем. Мани мултирел дӯстон, боз рӯлош лифт, ҳама наворотош ҳаст. Сиденьёш кожин мебошад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Пробегаш 187 000 километр пробег. Мотор 2, сӯзишвориш газ бензин, газаш евро 4, расходаш 10 та газ киди 85-90 километр мегардад. Дӯстони азиз, ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 95 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 531 32 98 531 32. Хундай Санате, соли барориш 2011. Дӯстони азиз, инҳо мордои наваш дубайский. Дӯстон, ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодем. Яъне ҳангоми мисол мошина зердид мекунам гӯетон, оиначаҳош кушода мешавад, бо мошина куштон маҳкам мешавад оиначаҳош. Яъне намуд аз қафои мошин мана чӣ хеле ки дида истодед. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстон. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, ин оиначаҳош чӣ хеле ки гуфтем электроника, коробкаш автомат, ман инҷа CD плеер дорад, сиденьёш гарму хунук, мана ҳама наворотош ҳаст. Ман ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед, бисёр дар як ҳолати хуб. Бомош панорама, мана бомаш панорама. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Дӯстон, ман ин қафош минибар ҳаст. Боз чӣ хеле ки гуфтем, бомош панорама. Мотор 2, сӯзишвориш газ бензин, газаш евро 4. Расход чӣ хеле ако? Расходаш 10 та киди 95 километр мегардад. Дӯстони азиз, мани ҳолати мотори мошин. Просто соҳиби мошин ҳозир гуфтан сахт пул зарур, аммо ба фурӯш ба мондагӣ. Нархи мошин 100 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 766 04 62. Марҳамат, занг зентон дӯстони азиз.